Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳаст. Бадро Daewoo Lacetti ҳаст ки соли бароишаш 2005 солае ки бензини холия умуман газадагӣ нест. объем мотораш 6 литри пур аст. коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷатош мега то моҳи июли 2022 мега аст. 4 балонаи 80%, салон тоза, дискаҳои нав, хадавои кондитсионер ҳамаш кор мекунад. коробка беҳтарин мошина мега як амортизаторша мега алиш мекунӣ, атақибош мега намедонам кор намекунам, агар чӯ ҳамуш алиш мега дигар амалош 100%. мошин хай ҳолати соза мега чхол пихол мазадагӣ аст. срочно мефурӯша мега бо нархи 30000 сомонӣ. мошин савдо муомила мешавад. мошин дар профсоюзе ки душанбеда қарор дорад. кадом мехара мега мошина бия аз пеш бина ба телефон савдо намешавад. рақамошро дар поини видео аст. маромат тамос гиред. кадомто мехарен бисёри бад не, камтар арзон мекунем мега. аз шумо хоҳиш мо ҳамина ки лайка фаромӯш накунед монед ва силкаи навори моро дар ватсапи мотон падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. Бадро Daewoo Tico аст ки соли бароишаш 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 0.8 литри экономия, камасраф, коробкаш автоматай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонои соза мега 170%, 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хадавои мотор мега нав кардагӣ. мошин бардор автоматай, коробкаи намхали сини светай. наха дора мега номерои транзит мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. инам дар душаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 10000 сомония. боз ягончи муомила мекунам бисёри бад не дар назди капоти мошин мега соҳибшон. хоб рақамошро мудагаз ба кадоми шумо маъқул аст маромат тамос гиред. бо бештар маълумоташа аз соҳибашон аниқ када мегиред. маромат. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадро Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 6 литри пур аст. коробка механика. ҳолати мошин беҳтарин раднои краска аст. салон тоза, 4 балонаи 70%, яъне ки мошин мега кагнада бе ягон расход. нашод ҳуҷҷат ё ки хадавои ин чизо ягон маълумот нест. кадомто кам хе Vectra мехарем бо аниқ када мегирем. нархи мошин 27000 сомония бардорам, бо савдо ҳам дорад дар территорияи пойтахт. хоб шумо агар намхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, техника, чизе ки надошта бошед барои реклама кардан, сурат ва маълумотҳои оригиналша дар номерои имо васаб рой кунед. мо фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадро Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли бароишаш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 8 литри, коробкаш механика. ҳолати мошин мега беҳтарин мошин мега бениҳоят бад тоза ки бе ягон расход ҳамаи ҷош кор мекунад. электропакет, раднои краска, серебристи, диска, балон нав, нашод, тонировка ягончи гуфтагӣ нестанд. бардорон срочно мефурӯшем. мошинам инам дар пойтахт. нархаш 42000 сомония. бо арзон мекунем мега мошин мега нозадаҳ, яъне ки бениҳоят тоза аст. 42000 сомония савдош дар назди капоти мошин. маромат тамос гиред. аз шумо хоҳиш меомад ки лайки бепула монед ва навора падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадорон Hyundai Starex ки мошини мусофиркаша ки газ катия. соли бароишаш 2000 солае ки судишӯриш газа. объем мотораш 2 литри, коробка механика. ҳолати мошин мега беҳтарин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонаи 70%, 4 диска, салон тоза. мошин мега нахаду дар ҳолати хуби техникаи бардорон. нашод хадавои ҳуҷҷати чизо маълумотҳои пурра надорем, яъне ки наша خودتان میگیرین. نرخ ماشین 35000 سومونیه که براتون اکانومی میگد
газ катия бу хайхтон аниҳ када гирем. Мошин дар шаҳри Душанбе. Марама тамос гирем пурраи маълумоташа боз худатон аз соҳибашон гирем. марама мошини фурӯшии навбатии Сабадрон Daewoo Tico ҳастае ки соли барои 1997 солае ки бензини холия объёмотораш 1 литри простой коробка механика мошин мегӯяд ҳолаташ беҳтарин свети раднои сафед хатдавои ҳамаш 100%. хоб хай бародарон маълумотҳои ин мошинам кам аста ки узрӯза аз мо васта намекунад. ин маълумоташа фақат соҳибшон худшон ҳамиқа пешниҳод карда ҳастанд. мошин дар шаҳри Кулобай нархаш 10,000 сомоние ки бародарон боз ягончи муомила мекунем мегӯяд дар назди капоти мошин раднои краска ҳастае 4 балони средния мегӯяд салоншам тоза мошин нахаду ҳастае бо ягончи муомила мекунанд. марама тамос гиред маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред. лайк фаромӯш накунед навора поделиться кунед. мошини фурӯшии навбатии аз Сабадрон ВАЗ 21010 ҳастае ки соли барои 1999 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объёмотораш 1.5 литри простой коробка механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтаринае 1 сола мегӯяд ҳуҷҷат дорад. коробка газ бензинамаш 100% кор мекунад. хатдавои балонош средняе мошин мегӯяд системаи беҳтари сабвуфер музика дорад ва 1 сола ҳуҷҷат. мошин дар шаҳри Ваҳдат айни ҳол қарор дорад. нархаш 15500 сомонияе. боз бародарон савдо ҳам мешавад дар назди капоти мошин. фақат не ки одамои мошин хар занг занафтага ҳастае соҳибшон. шаҳри Ваҳдат 15500 сомонӣ. савдош дар назди капоти мошин ба телефон савдо намешавад. ва кадоми шумо ки маъқул аст марама тамос гирен бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. шумо агар амхали мошин хона замин квартира чизе дошта бошед роӣ кунед сурат маълумотша реклама мегузорем. мошини фурӯшии навбатии аз Сабадрон Mercedes-Benz C-Class C-ка соли барои 1998 солае ки дизелае 98 сола мега соҳибшон дизелае. объёмотораш 2 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат мега дорад. авагирев сидения 2 дари пеш мегад электропакет ҳолати мошин мегад миёнаи нахаду 4 балонои 60-70% бародарон ки 1 сола ҳуҷҷат электропакет ҳолати мошин хуби миёна абагирев сиденамаш кор мекунад. мошин айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. нархаш 33000 сомоние ки бародарон бо савдо муомилам дорад. кадоме ки мехарам мегад сарошна сум дар кора бо арзона мекунем. аз ҳама хубуш мегад вариантҳои хуб мегад мошина бин аз пеш бинем баъд муомила мекунем. марамат рақамошо мондагаста тамос гиред бештар маълумотша пурсем. мошини фурӯшии навбатии аз Сабадрон Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи хечбек соли барои 1997 солае. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объёмотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега ҳолаташ беҳтаринае 1.6-7 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад. 4 балонои нав ҳастае ки 80-90% салон тоза беҳтарин калпакош мошин мега ҳолаташ беҳтарин ки мошин мегӯяд 1 даст гаштагиае 4 сола мега мошин дасти як одам нагаштага мега ҳолати мошин беҳтарин мошин 1 даст 4 сола мега дасти худум дай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. нархаш 32000 сомоние ки бародарон бо арзона мекуне мега дар назди капоти мошин савдои хуб дорад. ба кадоми шумо ки махсусан мошини берасход марама тамос гирен маълумоти аниқша гирен. мошини фурӯшии навбатии аз Сабадрон Daewoo Lanos ки соли барои 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объёмотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краска мега мехали кабута ки зеления 4 диска дорад. 4 балонои 60-70% салон тоза мошин мега нахада ҳолаташ беҳтарина бародарон расход камбудиша гуфтагӣ нестанд. бародароне ки дар комментар нависанд ки Daewoo Lanos менавина баҳри шумо Daewoo Lanos омода кардем ки 97 солае газ бензин ҳамаш саҳсаниш хубае. киҷоиша ки нафаҳмида бошед хоҳед маълумотҳои зиёдтар аз соҳибашон мегирен. нархи мошин 12000 сомоние бародарон бо савдо ҳам дорад дар назди капоти мошин. мошин дар территорияи шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. марамат тамос гиред.
ماشین فروشی نوبتی است بادران اوپل وکتور است که سال برای 1993 امسال که بنزین گاز هردش کار میکند. آبی موتورش یک 8 لیتر کاروبکاش مکانیکی ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. 4 دیسک های خودش 4 بالون 60% رادنوی کراسکا ویشنوی اولوچگی ماشین میگه نخواده ماشین برد اینم خیلی دستی یک گودام دسته که ماشین در شهر خوجندی بوستانی قرار دارد. نرخش 17000 سومونیه که 93 سال سودا معامله دارد میگه در نزدیک کاپوت ماشین. خب کدام تو که میخرید مرامت تماس گیرین بیشتر معلومات پورش از صاحبشون گیرین. کدام میگه نالی چی میخرم میگه ارزان تر کدام میته مرامت خای تماس گیرین بیشتر معلومات پرسین. ماشین فروشی نوبتی است بادران تویوتا کیمری است که خیلی که بادران در کامنتری خواهش کردن که تویوتا کیمری مونم ساستنی بهترین. سالی برایش 2007 سالی که بنزین گاز هردش کار میکند لیکن نگفتن که مثال دوبای امریکانکا گیجای ژاپنیا ایشا بادران خود انیخ کدا میگیرین. آبی موتورش 2.4 لیتر با گاز بنزینش 100% کار میکند کاروبکاش اتومات است. ماشین میگه ساستنیش بهتری قریب ساستنی واگونی 4 دیسکا 4 بالون 80% الکتروپاکت کانسانر همش ماشین رادنوی کار میکنه میگه به یگم راست خود به یگم کامودی اینم خیلی رادنوی کراسکاس اینم خیلی سویت سینیه بردن خبرین سویت سینیه اینم خیلی ساستنیه. ماشین در درونی شهر گشتگی میگه درونی پایتخت نرخش 95000 سومونیه. کدام کان کرد میگه ماشین خراب باشه میگه همه خیلی ارزان تر کدا میتیم. یعنی که 2007 سال 95000 سومونیه معامله سوداش در نزدیک کاپوت ماشین کوژنی سالن ساستنی بهترین توقع درونی شهر گشتگی. بادران بسیاری بعد گاب نمیزنی عذر زیاد کدام تو که معقول است مرامت تماس گیرین کانکرنا معامله میکنن. خب شما اگر هم خالی ماشین فروشی ماشین مایده ماشین برکش خانه های زمینه کوارتیر چیزی که برای فروختن داشته باشین میتونید که صورت های اورجینال و معلومات های پورش در نمره ایمو واتساپ روی کنیم. ما در ویدیو آینده این هم خیلی رکلام ده میگذاریم. شما در چی ماشینی که دل کنید نویسید البته پیشکش تو میکنیم. این بود 12 ماشین فروشی ما تا ویدیو آینده. خدا نگهبان همه شما.